нирӯҳои мобилии Вазорати дифои Тоҷикистон соҳиби маркази нави таълимии ҳарбӣ дар Фахробод шуданд. Маркази муҷаҳҳази нав бо арзиши 1,3 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва бо кӯмаки сафорати Амрико бунёд шудааст. Дар хабари расмии сафорати Амрико дар Тоҷикистон гуфта мешавад, ки маҷмааи муосир аз 3 бино иборат аст, ки дар он синфхонаҳо, ошхона, хобгоҳ ва ҳуҷраҳое, ки ҳолати гигиениро барои 200 афсар таъмин менамоянд, ҷойгиранд. Дар расми кушоиши ин марказ рӯзи 22 феврал кордори сафорати Амрико дар Тоҷикистон Кевин Коверт, котиби шӯрои амнияти ҷумҳурӣ генерал-полковник Абдураҳим Қаҳоров, мушовири президент генерал-полковник Шералӣ Хайруллоев ва вазири мудофиаи Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо иштирок карданд. Дар иттилоияи расмии сафорат бо истинод ба стратегияи амнияти миллии Амрико гуфта мешавад, ки дар он нақши кишварҳои Осиёи марказӣ дар таъмини сулҳу суботи дарозмуддат дар Афғонистон тавассути дастгирии сиёсӣ, муносибатҳои иқтисодӣ ва мубориза алайҳи терроризм муҳим арзёбӣ мешавад. иёлоти муттаҳидаи Амрико ба ҳамкорӣ бо Тоҷикистон дар роҳи дастгирии истиқлолият, амният ва субот дар минтақа содиқ мемонад. иёлоти муттаҳида дар тӯли 26 соли ҳамкорӣ бо Тоҷикистон барои кӯмак ва татбиқи барномаҳои дастгирии бахши хусусӣ, кишоварзӣ, тандурустӣ, маориф, ниҳодҳои демократӣ ва амният дар Тоҷикистон 1,8 миллиард доллари амрикоиро ҷудо намудааст.